салом алейкум дӯстон, хабари хуш. Канале ки платние ки дар Спутник 8 градуса экспресс 8 градуса буд, бародаро бози каналош бесплат нашидагиянд. Ака номаълум то кай кор мекунад, амин рӯз 15/06/2023 нав кушода шидагиянд. Бародаро мақсад ки ҳамара кушода кардиянд, ака и ба фикрам времени ина русский бестселлер мақсад ҳама открити шидагия. Бародаро мудонем кадоме ки успех кард, мақсад ҳамин каналҳои платнира бесплатни тамошо кунанд, то кае ки мақсад бо маҳкамшон кунанд. Ҳамин рӯз кушода шидагия, мудонем кадоме ки мақсад чикарния, мудонем каналҳоро мақсад тамошо кунем. Кинопремьера ина мақсад ки каналҳои беҳтаринанда ёро открити кардиянд. Номаълум то кая ки давом мекунад. Ба ҳамин хотир тамошо кардан гирен Индия ТВ, ЗТВ Россия. Хай мақсад номаълум то кая ира чӣ мекунанд. Мақсад тамошо кардан беҳтарин каналҳоро дорад. Дикари Барка, НТВ. Бародаро, короче, ҳамаи каналҳоро бодорем тамошо кунем. Ина ТВ-38, ТВ-38 русское кино, ТВ-38. ҳа бародаро ҳамаша мехел. Бодорем ҳама каса тамошо кунем. Воқеъ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.